ассалому алайкум дӯстон, бародарон, бинандагони канали Оянда. Умуман ба ҳама он нафароне ки айни замони ин видеоро тамошо доранд, ман бо ҳамроҳии якчанд рафиқам дар ин рӯзҳои баҳор тасмим гирифтем ки ба вилояти Хатлон, аниқтараш ба ноҳияи Вусеъ ва Шуробод сафар намоем. аз манзараҳои зебои табиат ва кӯҳу теппаҳои сабз дидан намуда инчунин ба навор гирифта пешкаши шумо кунем. дар ин сафар моро ҳамроҳӣ кунед, инчунин ин видеоро то охир тамошо кунед. боварӣ дорам ки ба шумо писанд меояд. барои ҳама он мушкилоте ки дар ин видео мавҷуд аст аз шумо узр мехоҳам. айни замон ба шумо тамошои бо фароғат.